Бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон дар вилояти Суғд курси омӯзишӣ барои мураббиёни футбол оғоз гардид. Марҳилаи аввали ин курси омӯзишӣ аз 19 то 28 апрел ва марҳилаи дуюм аз 20 то 29 май дар осоишгоҳи Шоҳини шаҳри Гулистон баргузор мешавад. Ин иқдоми Федератсияи футболи мамлакат бо мақсади баланд бардоштани малакаи маҳорат ва дониши мураббиён роҳандозӣ шуда, дар он 23 нафар мураббии футболи кӯдакону наврасон аз минтақаҳои гуногуни кишвар ва якчанд нафар мураббӣ аз Федератсияи Русия, Гана ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок доранд. При поддержке инициативы Федерации футбола Республики Таджикистан в Согдийской области организованы курсы для тренеров, которые изъявили желание повысить свое знание и получить лицензию «Б», которая дает им возможность работать в первой лиге и со старшими юношами. Здесь также находятся не только футболисты, те, кто в свое время играл в футбол, причем неплохой играл, но и те, кто уже много лет работает с детьми. Наша задача — обогатить их знания, усовершенствовать инструкторов, курсы при содействии АФК. Мы получили там новое направление, куда именно нам надо сейчас двигаться и на что нужно обратить внимание. Машғулияти омӯзишию таълимии мураббиён ҳам ба тарзи назариявӣ ва ҳам ба тарзи амалӣ ҷараён гирифта, ба мураббиён коршиносони Федератсияи футболи кишвар, мураббиёни пуртаҷриба Боир Эгамбердиев, Асрор Шодиев ва Шараф Дадоматов нозукиҳои футбол ва тарзи дурусти омӯхтани футбол ба кӯдакону наврасонро нишон медиҳанд. Мақсади мароми мо дар он мебошад, ки тайёр намудани мураббиёни касбӣ барои ояндаи футбол, ояндаи рушди футболи тоҷик, ки онҳо бояд хизмат кунанд. Ва ман боварӣ дорам, ки ин як қадами устувори мо мебошад, ки барои тайёр намудани чунин мураббиён, хусусан барои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дастаҳои лигаи якум ва дастаҳои ҷавонон, ки аз 16 сола боло иборат мебошанд. Мураббиёне, ки дар ин чорабинии омӯзишӣ иштирок доранд, кӯшиш менамоянд, ки аз коршиносони Федератсияи футболи мамлакат бештар омӯзанд ва малакаи таҷрибаи худро боло бардошта, шогирдонро дар сатҳи баланди касбӣ омода намоянд, то онҳо минбаъд дар дастаҳои касбии кишвар бозӣ карда, барои пешравии футболи тоҷик саҳмгузор бошанд. Очень рады, что переходим на цифровое обучение и переходим на работу с компьютерами, с планшетами. И очень еще радует, что в этой нашей группе присутствуют ребята с Ганы, это Африка, с Российской Федерации и соседнего Узбекистана. Естественно, это повышает нашу квалификацию, и мы здесь набираемся опыта. Наши инструктора делятся с нами своими знаниями, поэтому мы стараемся максимум принимать. Так как наша юношеская сборная недавно вышла в финальную часть чемпионата мира, мы будем стараться, чтобы воспитать больше учеников, чтобы мы участвовали всегда в таких крупных международных соревнованиях. Ҳадафи асосии Федератсияи футболи мамлакат аз роҳандозӣ намудани ин иқдом пеш аз ҳама рушду оммавияти футбол, омода намудани футболбозони касбӣ аз байни ҷавонону наврасон ва тарғиби футбол дар ҷомеа мебошад. Мураббиёне, ки ду марҳилаи ин курси бозомӯзиро фаъолона хатм намуда, аз имтиҳон мегузаранд, бо шаҳодатномаҳои дараҷаи Б-и Конфедератсияи футболи Осиё мушарраф мешаванд.